салом, ба ҳама дар ин видео аз бозии Fantastic Pet пул мегирем. Силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад ва камтар дар бораи бозӣ гап мезанем, ки чӣ хел пул кор мекунем дар ҳамин бозӣ. Барое ки мо дар бозӣ пул кор кунем, бозиро мекушоем, плея интихоб мекунем, дарҷа Submit зер мекунем, бозӣ сар мешавад ва мо ҳеҷ кор намекунем. Мо просто телефона дар ягон ҷо мемонем, телефон худаш ба таври автоматӣ модо танга кор мекунад ва мо метавонем ҳамин тангаро ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. Ва ина ма минималкаша кор кардагим ва метавонам пулмо бигирем. Барои пулмона гирифтан аз тарафи дасти чап угли боло балансмона интихоб мекунем. Дар ҷа бошад поён давизро зер мекунем. Дар боло баланси моро нишон додиса, дар баланси ма 0.41 USDT ва 10,000 тангаш 0.01 USDT мешавад. Поёнда бошад нишон додагие, ки дар кадом кашлоко пуломона метавонем бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Khedra, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, AirTM ва дигар кашлокҳое, ки дар ҳамин ҷои десе метавонем пуломона бигирем. Болотар мерем ва ма Payeer интихоб мекунем. Дар Payeer бошад минималкаш 0.35 USDT, баланси мада 0.41 USDT, яъне метавонем пулмона бигирем. Payeer интихоб мекунем, поёнда Confirm зер мекунем. дар ҷое ки аккаунт номбер аст, ҳаминҷа рақами кашлокмона менависем, рақами кашлоки Payeerмона. Поёнашда бошад чанд қадар пуле ки мо кор кардагем менависем ва Confirm зер мекунем, пул дар баланси мо мегзарад. Ма Payeer кашлока мекушам. дар баланси ма ҳозир 458 рубла 19 копейка. Барое ки рақами кашлоки Payeerмонака пирават кунем, аз тарафи дасти чап угли боло ҳамин рақами кашлоки Payeer мо рақами кашлокмонака пирават мекунем. Бо меем дар бозӣ ва ҷое ки аккаунт номбер навистагие, дар инҷа рақами кашлокмона менависем. поёнашда бошад чанд қадар пул кор кардагие менависем. ма 0.41 дар баланси ма ҳастай, 0.41 USDT менависам. Confirm интихоб мекунам. як бор дига Confirm зер мекунам ва инҷа мо бояд ки верификатсия бигзарем барои пул дар баланси мо гузаштан. Верификатсияша чӣ хел мегзарем? Верификатсия ҳамин верифира зер мекунем, камера пайдо мешавад. ҳамон камерада мо селфи мекунем ва ҳамон селфи суратмона мегирад, ҳамон пул дар баланси мо мегзарад. ва ина верифира интихоб мекунам ва ина ма гузаштам верификатсияша 0.40 USDT дар баланси ма гузашта. Баланси ма 0.41 буд, 0.40 яъне ки 1 сент комиссия гирифтам. ва инҷаро маҳкам мекунем. ва ина баланси ма 0 шида. бо мекушоем Payeer кашлока. дар баланси ма ҳозир ҳамон хел 458 рубла 19 копейк мондагие. як бор кашлоки Payeer обновид мекунем ва баланси ма 492 рубла 46 копейк шида. поёнда аз тарафи дасти рост угли поён историяро интихоб мекунем. мада 39 сент гузаштак, яъне бо 1 сенти дига комиссия гирифт. ҳамагӣ 2 сент комиссия гирифтак ва 39 сент дар баланси ма гузаштак. пула мо да гузарондан числаи 19/2024 соати 17:24, яъне 4-5 дақиқада пул дар баланси мо мегзарад. ва ина баланси моро инҷа нишон додисае, ки историяро интихоб кардем. баланси моро нишон додисае, ки баланси мо да 39 сент гузаштак. поёнашда боша ай кадом бозӣ, разработчики бозӣ Givi. ин бозии Givi дар баланси мо пул гузаштак. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.